салом дӯстон, таҳти роҳбарии сармураббии нав Ханси Флик Барселона ба мавсими нави Ла Лига бо шурӯи қавӣ ва бидуни ягон бохт ворид шуд. ин даста на танҳо дар чемпионати ватанӣ комёб аст, балки фазои хуб ва ҳамоҳангии даста пеш аз оғози бозиҳои Лигаи Чемпионҳо нишон медиҳад, ки Барселона омода аст барои қуллаҳои нави футбол талош варзад. чанде пеш дербии Каталония доир гардид, ки Барселона дар майдони Жирона барои 3 имтиёз рақобат кард. ҳоло мо ба шарҳи бозӣ рӯй меорем, вале шумо ҳатман тукмачаи об нашуданро зер карда моро то охир ҳамроҳ бошед. бозиҳои ҷаззоби аврупоӣ баргузор шуда истодаанд. аз Ла Лига то ба Премер Лигау Серияи А. тамошои тамоми бозиҳоро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад. дар аввалин ҳисобпуркунӣ то 8000 сомони бонус бо промокоди TJBARCA пешниҳод мешавад. силкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. Барселона дар бозии сафарӣ бо Жирона бо ҳисоби 4-1 ғалаба кард, ки ин бозӣ дар даври панҷуми Ла Лигаи Испания баргузор шуд. ин дидор на танҳо маҳорати инфиродии бозингаронро нишон дод, балки ҳамоҳангии дастаи каталониро, ки чун як механизми коркардшуда дар майдон ҳукмфармоӣ мекард. дар оғози дидор меҳмонон каме эҳтиёткор буданд, аммо дар дақиқаи 30 Ламин Ямал ҳисобро кушод ва нишон дод, ки онҳо бо мақсади пирӯзӣ омадаанд. ҷавонӣ ва истеъдоди ӯ гӯё ояндаи дурахшони клуби каталониро таҷассум мекарданд. танҳо пас аз 7 дақиқа Ямал бори дуюм тӯбро ба дарвозаи Жирона ворид намуд ва дублро ба номаш сабт кард. ӯ тасдиқ кард, ки ҷойгоҳи ӯ дар байни беҳтаринҳо ҳақиқатан шоиста аст. дар он лаҳза маълум шуд, ки Барселона на танҳо бозии худро нишон дода истодааст, балки қоидаҳои бозиро дар майдон матраҳ мекунад. пас аз танаффус дар оғози қисми дуюм Дани Олмо гӯё аз муваффақияти ҳамдастагонаш илҳом гирифта дар дақиқаи 47 фосилаи ҳисобро дар бозӣ боз ҳам афзун кард. голи ӯ рамзи дақиқӣ ва ҳушёрии футболи каталониҳо буд. баъд аз 17 дақиқа дар дақиқаи 64 Педри, ки ҳамчун муҳандиси бозии марказӣ маъруф аст, ҳисоби бозиро ба 4-0 расонид ва ғалабаи Барселонаро тақвият бахшид. ҳарчанд Барселона дар бозӣ ҳукмронӣ мекард, аммо Жирона ҳам то дақиқаҳои охир мубориза бурданро идома дод. дар дақиқаи 80 Кристиан Стуани тавонист ба як голи нилнуриҳо ҷавоб гардонад. ин як лаҳзаи муҳим буд, ки ҳатто дар вазъияти душвор муҳим аст, ки мубориза идома дода шавад ва ҳар як имконият истифода гардад. ин бозӣ на танҳо маҳорати баланд ва таркиби Барселонаро нишон дод, балки рӯҳи беназири дастаи каталонӣ ва исрори онҳоро ба ҳама ёдрас кард. ғалаба бар Жирона ба мухлисон хотиррасон кард, ки футбол як бозӣ нест. ин як нерӯе мебошад, ки бозингарон ва мухлисонро дар роҳи комёбӣ муттаҳид мекунад. бо ҳар як гол ва ҳар як пас таърихи клуби бузург зинда мешуд, ки сарфи назар аз ҳама душвориҳо то ҳанӯз илҳомбахши миллионҳо дар сартосари ҷаҳон боқӣ мемонад. ман ба даста гуфтам, ки пас аз танаффус бояд дар ҳамон рӯҳия бозиро идома диҳем. ин ғалабаи олӣ буд. акнун мо ба барқароршавӣ диққат медиҳем ва ба бозӣ бо Монако омодагии ҷиддӣ хоҳем дид. ғалабаи Барселонаро ба ҳама мухлисон табрик мегӯем. ба ҳамин тамом пайгири канали Барса TJ бимонед, то аз навгониҳо сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. то боздид дӯстон.